раҷабалӣ ҷонмаҳмадов дар оилае ба дунё омадааст ки падару модараш никоҳи хешу хеле наздик доштанд. дар давоми зиндагии онҳо аз никоҳи хешу соҳиби 4 фарзанд гардиданд ва танҳо раҷабалӣ баъд аз табобати зиёд боқӣ монд. падарам издивоҷ карданд бо духтари аммашон, яъне модарам издивоҷ карданд бо писари тавошон. аз ин издивоҷ ин тахминан солҳои 50-уми асри гузашта буд, асри 20. 4 фарзанд таваллуд шуд. аз ин 4 фарзанд фақат як ман боқӣ мондам. раҷабалӣ ягона нафаре нест ки аз ин ҳолати ногувор ранҷ мекашад. садҳо оилаҳое ҳастанд ки издивоҷи хешутабории онҳо сабаби ба дунё омадани фарзандони носолим, дилсардӣ дар оила ва ҳатто парокандагии оилаҳо гардидааст. бо мақсади пешгирӣ аз ин ҳолатҳо 15 марти соли 2016 ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии давлатии асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор тағйиру иловаҳо ворид карда шуд. аз рӯи маълумотҳои омории раёсати асноди ҳолати шаҳрвандии вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар давоми соли 2021 зиёда аз 67 000 ақди никоҳ ба қайди давлатӣ гирифта шудааст. ҳамчунин ба моддаи 15 кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон тағйирот ворид карда шуд, ки ин дар бораи муоинаи тиббии ҳатмӣ аст. пеш агар ба ёд биёрем, муоинаи тиббии ҳатмии никоҳшавандагон ихтиёрӣ буд ва аз даврае ки мавриди амал қарор гирифтани ҳамин тағйири иловаҳо, акнун муоинаи тиббии ҳатмии никоҳшавандагон хеле гуфтам ҳатмӣ аст. мувофиқи маълумоти вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, соли 2021 дар ҷумҳури ҳамагӣ 183 063 нафар зан аз ташхиси фаросавтӣ гузаронида шуда, дар 1105 нафар иллатҳои модарзодӣ муайян карда шуд. аз ҳисоби нуқсонҳои дарёфт гардида 113 ҳодиса вобаста ба никоҳи хешутаборӣ мебошад. агар ки мо гирем аз ҳамон тавлиди кӯдаконе ки маъюб ҳастанд, солҳои пеш, яъне фисади зиёди ҳамон нуқсонҳои модарзодӣ дар тифл аз никоҳи хештабории наздик буданд ва солҳои охир, яъне баъди қабули қонун дар бораи манъ кардани никоҳи хештабории наздик, яъне ин фисад хеле паст шудааст. илми тиб муайян намудааст ки аз никоҳи хешутаборӣ кӯдакони дорои бемориҳои ирсии табобатнашаванда ба дунё меоянд. қисми зиёде аз бемориҳое ки имрӯз маъмуланд, чи инфаркт бошад, чи системаи бемории қалб бошад, системаи бемории хун бошад, ҳамон системаи узвҳои ҳозима бошад, ки баъдан масалан ё бемории диабет мешаванд, ё бемориҳои гурда мешаванд, ё тез кур мешаванд, ё ки дилшон соз кор намекунад, ё ки рагҳошон варикоз мешавад. ино ҳама бемориҳое ҳастанд ки бунёдшон аз насл аст, аз илми генетика аст. мегам падараш дошт, ё ки модараш дошт, ё ки бобош дошт. яъне бибин чӣ қадар проблема эҷод мекунад ҳамин никоҳи хештаборӣ. бинобар ҳамин роҳи пешгирии ин проблемаҳо аз бегонагон издивоҷ кардан аст. назари адён вобаста ба никоҳи хешутаборӣ чӣ гуна аст? дар худи хилофати ҳазрати умар разиаллоҳу таъала анҳу ба ин чиз ҷиддӣ назар мекарданд ва гуфта буданд ки тақвоҳои худро бисёр кунед, бештар кунед. ишора ба ин аст ки аз қавмҳои дигар, яъне оила бунёд кунед то ин ки хешутабори шумо зиёдтар шавад. ва албатта ин чизе ҳаст ки ин ҳам дин, ҳам худи илми имрӯза ҳам инро исбот мекунад ки вақте ки аз қавмҳои дигар бошад, бо фасоҳату балоғату дигар чизо болотару бештар мегардад. мо баҳоё ва ақида дорем ки дин, илм ва ақл бояд бо ҳам мувофиқ бошад. вале он чизе ки илм татбиқ кардааст ки ҳамин зарар дорад барои шумо ва имконияти таваллуд шудани кӯдаки маълул, бемор ё носолим зиёд аст, ин манъ шудааст. имрӯз раҷабалӣ аз таҷрибаи талхи падару модараш хулоса кардааст ки никоҳи хешутаборӣ оқибатҳои нохуш дорад ва тасмими ӯ чунин аст ки фоҷиаи ӯ дар зиндагии пайвандонааш такрор нашавад.